ҳамасола қабл аз оғози мавсими нав шаҳодатномакунии дастаҳои лигаи олӣ якум ва толорҳои футзал дар кишвар аз ҷониби комиссияи литсензионии федератсияи футболи тоҷикистон гузаронида мешавад. ҳадафи баргузории он усулан шиносоӣ бо вазъи феълии майдону толорҳои хонагии дастаҳои лигаи олӣ якум ва футзал, инчунин додани тавсия ва дастур ҷиҳати бартараф кардани камбудиҳои мавҷуда мебошад. комиссия имсол кори худро аз шаҳри Кӯлоб оғоз намуд. гуфта мешавад ҳайати комиссия қаблан ҳам ба шаҳри Кӯлоб ташриф оварда бо раиси шаҳри Кӯлоб вохӯрӣ анҷом дода буд. масъалаҳое ки дар вохӯрӣ баррасӣ гардид, мо фикр мекунем ки дар як муддати кӯтоҳ ҳалли мусбии худро пайдо мекунад ва омодагӣ, умуман мақсади вохӯрӣ омодагии худи варзишгоҳ ба мавсими нави футбол, яъне мавсими футболи соли 2023 мебошад ва мо умедворем ки варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб ва хосатан худи чаманзори варзишгоҳ дар мавсими нав бо як сатҳи зарурӣ омода мегардад ва дӯстдорон, ҳаводорон ва мухлисони ашадии футболи тоҷик, хосатан мухлисони Равшани Кӯлоб, Кӯлоби Бостон, мавсими нави футболи кишварро, бозиҳои чемпионати Тоҷикистонро бо иштироки дастаи дӯстдоштаашон дар варзишгоҳи хонагии худ тамошо мекунанд. баъд аз ин вохӯрӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб, майдони хонагии дастаи Равшан, корҳои таъмирӣ оғоз шуда то кунун идома доранд. кори лицензионии Федератсияи футболи Тоҷикистон бо роҳбарии ноиби президент Алишер Урунов ва директори Лигаи футболи Тоҷикистон Сайфалӣ Шоқурбонов дуюм бор аст. мо 4 декабр якум сафари кори худро карда будем. вохӯрӣ бо раиси шаҳри Кӯлоб ва роҳбарияти даста вохӯрӣ карда будем ва камбудию корҳои хусусан майдон ва варзишгоҳро гуфтем ва имрӯз дуюм сафари кори лицензионӣ мебошад ва мо аз гуфтаҳои худ шоҳид ҳастем ки имрӯз майдон, корҳои аграрӣ дар сатҳи баланд тайёр аст, барои саршавии чемпионати 2023 тайёр аст. лекин гуфта намонем ки ва дигар корҳое ки пешниҳодие ки мо гуфтем ҳоли ҳичи карда нашуд, яъне ҳуҷраҳои либосивазкунӣ, ҳуҷраи доварон ва дигар корҳо, нисбати майдон, панҷара гирифтани гирди атрофи майдон аз ҷиҳати мухлисон ба иҷро расидааст, лекин 20% дигар кор мондааст. ин корам маслиҳат шуд, пешгирӣ мекунанд, ҳамаш дастгирӣ мекунанд, пешгирии кора мебинанд ва баъд аз он бо омада дида хабар гирифта ҳамкорӣ мекунем барои пешравии кор. чунончи маълум имсол дастаи Равшан дар ҷоми конфедератсияи футболи Осиё баромад мекунад ва то куҷо мухлисони даста имкони дидани бозиҳои дастаҳои осиёиро дар Кӯлоб доранд, аз сатҳу сифати корҳои ҳозира, майдон ва инфраструктури ҷавобгӯ ба талаботи конфедератсияи футболи Осиё вобастагӣ дорад. хеле ки роҳбарияти дастаи Кӯлоб гуфтанд ки имсол дар бозиҳои ҷоми Африка бозӣ мекунанд, ино пешниҳод карданд ки мо камбудиҳои талаботҳои Федератсияи футболи Тоҷикистон ва лицензировании Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳама камбудиҳои ислоҳ карда буд мекунем ки ҳаракат мекунем ки бозиҳои ҷоми Африка дар ҳамин варзишгоҳ гузарад. намояндаҳои Африка омада мебинанд, агар ҳамун камбудиҳо шаҳрвандиҳо ислоҳ карда бошад, намояндаҳои Федератсияи футболи Осиё иҷозат медиҳад. охири мавсими гузашта бо иллати корношоям ва фарсуда гаштани чаманзори варзишгоҳ, дастаи Равшан бозиҳои хонагии худро дар майдонҳои дигар гузаронд ки ин албатта ба натиҷаи бозиҳо таъсири худро мерасонид. зеро таври маълум Равшан аз сер мухлистарин дастаҳои кишвар буда, дар бозиҳои хонагии Равшан то 20 000 мухлисон дастаро дастгирӣ мекунанд. асосаш майдон, барое ки дар ин майдон дар ҳақиқат тамом мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ, шаҳрӣ ва дигар дар ҳамин як майдон аст дар шаҳри Кӯлоб. аз ҷиҳати ҳамин, аз ҷиҳати вақт намеёбанд майдоно об тиҳанд, аз ҷиҳати вақт намешавад ки майдон нағз об хӯрад, сабз зад, аз ҷиҳати ҳамин ҳатто дастаи Равшан худатон шоҳид бед ки дар 2022 чандин бозиҳоша дар инҷо бозӣ карда натонист аз ҷиҳати камбудии майдон.
барои ҳамин чӣ бояд кард ки майдон дар ҳолати хуб бошад. Ягон варзишгоҳи дигар барои дигар дастаҳое ки Ю17, Ю22, Ю20 ҳайати ҷавонон дар дигар варзишгоҳ бозӣ кунанд, яъне дигар майдон дар кор. Ин майдона вақту саат дар кор ки ҳам таъмир карда шавад, ҳам об монда шавад ва барои чемпионати бозгии ояндаи равшани клуб тайёр бошад. баъди санҷиш ва додани тавсия барои бартараф намудани камбудиҳои ошкоршуда дар варзишгоҳ, комиссия инчунин аз толори маҷмӯаи варзишии шаҳри Кӯлоб, ки ин ҷо дастаи футзали равшан бозиҳои худро баргузор мекунад, дидан кард. дар ҳақиқат шумо ӯзи худатон шоҳид будед, дидед ки чӣ хел майдон дар байни 5 моҳи охир хароб шудааст. Яъне маҷмӯа зал, яъне паркети мини паркети футболи хурд. аз кадом ҷиҳат? Аз ҷиҳати ки он паркетҳое ки бо ҳам ҷавз шуда киле карда шуда буд, ҳамаи инҳо ҷои худро гум карданд, кушода шуданд ва ҷои худшро гум карданд. Барои чӣ? Барое ки аз таги паркет фанер партов шуданд, ки фанер барои чӣ? Барое ки ҳамун майдон ҳавори хушро омаданд. Аз таги ҳамин паркети мини футбол нам кашидагӣ. Саршави май чемпионати ҷумҳурии лигаи олии футзал, футболи хуб хурд сар мешавад. Барои ҳамин дастаи шаҳри Кӯлоб мо хабардор ҳастем ки Федератсияи футболи Тоҷикистон ки дар ҳамун лигаи олӣ бозӣ мекунанд. Барои бозӣ кардани дастаи Кӯлоб аввал шароити маҷмӯаро карданда кор, хусусан майдони футбол бозӣ кардан, баъд аз он ҳуҷраҳои либос иваз кардану ва дигар шароитҳо. бо умеде ки масъулини футболи шаҳри Кӯлоб тамоми камбудиҳои мавҷударо то оғози мавсими нав бартараф карда, варзишгоҳ ва толоро барои баргузории бозиҳои мавсими ҷадид омода мекунанд, комиссион кори худро дар шаҳри Кӯлоб ба анҷом расонида ба ноҳияи Фархор раҳсипор шуд. ҳосилоти Фархор баъди чанд соли баромад дар Лигаи Якум ахиран дигар бора ба Лигаи Олиро хат пайдо кард ва масъулин айни замон барои баргузор шудани якумин бозии даста дар Лигаи Олӣ баъди таваққуфи начандон тӯлонӣ чаманзори майдонро омода намуда истоданд. ман аминро гуфтаниям ки дастаи овозадори ҳосилоти Фархор чӣ хеле ки шумо медонед имсол дар Лигаи Олӣ бозӣ мекунад. ҳоло тайёриҳо дар дигар майдонҳо рафта истодааст, каманда дар дигар ҷо машқ карда истод, барои он ки майдони мо пурра баста шудааст барои омодагӣ ба чемпионати Тоҷикистон, барое ки таъмир дига ва ё ҳамашо бурда истоданд. Барои ҳамин командаи ҳосилоти Фархор дар дигар майдонҳо машқи худшона, машқи зимистоншона бурда ҳозир дар мусобиқаи ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон иштирок доранд. усулан сабзаи майдони варзишгоҳ табиӣ буда ба гуфти мутахассисин аз боду ҳавои табиат низ вобастагӣ дорад. майдони мо камбудиёш аз табиат вобаста аст. Барое ки ҳозир барфборӣ зиёд буд, нав барфам об шудааст. Амина мо таъкид карданем ки ин майдони мо майдони яке аз майдонҳои беҳтарини ҷумҳурӣ мебошад. Тамоми бозингарон, тамоми дастаҳо омода ҳамиро худшон ба чашми худшон дида дар ин ҷо бозӣ карда рафтагиянд ва доимо таъриф мекунанд. масъулин боварӣ доранд ки то оғози мавсим шурӯъ аз чаманзори майдон то утоқҳои либосивазкунӣ ва дигар ҷузъиёти инфрасохторӣ ки дар феҳристи талаботи комиссияи санҷишӣ қарор ёфтааст пора омода шуда, ҳосилот бозиҳои хонагии худро маҳз дар ҳузури мухлисони худ баргузор мекунад. ба мо маслиҳатҳо доданд ки якчанд камбудӣ ки ҳаминҷа мавҷуд аст, ҳаминҳоро мо дар вақти муайян ба адо расонем. Мисол
соз кунем. барои ҳамин мо кӯшиш мекунем ки дар муҳлати додагии ин чизо мо ҳам камбудиёра буд карда майдона пурра ба ҳамин чемпионат тайёр кунем. ин нуктаро бояд зикр кунем ки футбол дар Фархор хело рушд карда дастаҳои мухталифи ноҳия дар мусобиқоти сатҳи гуногун ширкат мекунанд. мактаби варзишии ноҳия бошад барои дастаи асосии ноҳия футбол бозонро тарбия месозад. айни замон футболи наврасони мо ба мусобиқаҳои минтақавӣ ки дар шаҳри Кӯлоб гузашта мегузарад ва дар ноҳияи Фархор ҳам мегузарад тайёрӣ дида ва иштирок карда истоданд. ба боварӣ гуфта метавонем ки дастаи ҷавонони ҳосилоти ноҳияи Фархорро аз ҳисоби дастбарони муассисаи давлатӣ мактаби варзишӣ таъмин менамоем. бо додани маслиҳатҳои муфид барои пешрафти кор комиссия кори худро дар ноҳияи Фархор низ анҷом кард. дар пеш ташриф ба ноҳияи восеъ ва ҳамадонии минтақаи Кӯлоб истодааст. варзишгоҳи ноҳияи восеъ ҳанӯз солҳои 80-уми асри кор сохта шуда ҳамчун майдони хонагии дастаи ҳулбуг истифода мешавад. таи бештар аз 40 сол албатта варзишгоҳ таъмир шуда масъулин ҳамасола онро ба мавсими нав омода мекунанд. албатта ҷои нишасти мухлисин, утоқи либосивазкунӣ ва доварон таъмири пурра мехоҳанд, аммо чаманзори варзишгоҳ бад нест ва замони ташрифи ҳайати комиссия дар ин ҷо корҳои қумпӯш намудани майдон идома дошт. аз моҳи декабр сар кардагӣ мо стадиона маҳкам кардем, нигоҳбин кардем, қум пошидем. баъзе камбудиё ҳастаст, ба камбудиёро мо то саршавии чемпионат мо ислоҳ мекунем, буд мекунем. мо кӯшиш мекунем ки имсол командаи ҳулбуг инчунин командаи овозадори Файзканд восеъ ки дар лигаи олӣ баромад карда истодааст, дар ин варзишгоҳи марказӣ мақсад бозиҳои худашон нишон биданд, мухлисон биёянд, тамошо кунанд. бояд гуфт ба ғайр аз ҳулбуг ки восеъро дар лигаи якум намояндагӣ мекунад, ноҳияро дар лигаи олии мамлакат дастаи Файзкан низ муаррифгар аст. мавсими гузашта Файзкан имкони дар восеъ баргузор кардани бозиҳои худро надошт ва албатта ин ва натоиҷи умумии баромади даста бидуни таъсир намонд. ин мушкил ҳанӯз ҳам ҷой дорад ва раҳбарияти ноҳияи восеъ барои рафъи он чораандешӣ доранд. дар пасманзари чунин як масъалаи умда ду дастаи ноҳия аз лиҳози дастгирии мақомоти маҳаллӣ чандон мушкилӣ надоранд. то ҷои тавон аз буҷаи маҳаллӣ ба ҳар ду даста ҳам кӯмак расонида мешавад. бо анҷоми як вохӯрӣ ва машварати муфид ҷиҳати бартараф намудани камбудиҳо дар сохтори дастаҳо ва варзишгоҳ сафари ҳайати комиссия дар ноҳияи восеъ ҳам анҷом шуд ва мо роҳ гирифтем ба тарафи ноҳияи ҳамадонӣ. ине ки мо ба ноҳия ташриф овардем, дар варзишгоҳ бозии миёни дастаҳои ҳулбуг ва сарҳадчӣ дар доираи бозиҳои ҷоми Тоҷикистон идома дошт ва албатта вориди майдон шудани комиссия низ имкон надошт. аммо бояд гуфт ки барои дидану санҷидани чаманзори майдон ҳоҷати онро аз наздик дидан нест. зеро усулан чун ҳама майдонҳои табиии кишвар дар ин фасли сол сабзаи он ҳанӯз зард буда ва таъмир аз ҷумла пошидани қум сахт ниёз дорад ки ба гуфти масъулин фориғ аз бозиҳои ҷом ин ва корҳои дигар анҷом дода шуда камбудиҳои дигар низ бартараф мешаванд. барои майдончо ягон мушкилӣ надорем. барои аз майдони футбол ҷои нишасти бозингаронам ҳама таъмин кардагӣ аст. фақат як ҷои либосивазкунӣ ва ҳамом ки мо аллакай сохтагием камтара камбудиё ҳастай то саршидани мавсими футбол ба анҷом мерасад. бозии ҷом бошад мусовӣ анҷом шуд ва сармураббии тозатаини сарҳадчӣ Қаноат Латипов ки дар собиқ ҳулбугро сарварӣ мекард, ин мусовиро арзиши ғалаба унвон кард. ҳозир ҳамин дуранге мо ду бар ду кардем. ман фикр мекунам ин баробар ба ғалаба аст барои дастаи мо ки гӯем ки чӣ хеле шумо дидед, ман ҳаракат кардам ки 70% бозингарони
ноҳияи ҳамадониро аз ҳисоби ҷавонон аллакай дар бозӣ гузашта бо дастаи файзқан 5-6 нафарро дар бозӣ мондем, таҷрибашона санҷидем ҷавонона. дар ин бозӣ бозӣ 8 бозингар бозӣ кард. Аз гӯем ки бозингарони мактаби спортӣ ва онҳое ки соли гузашта дар дастаи ҳамадонӣ тамрин карда буданд. худи рафти бозӣ ман фикр мекунам чӣ хеле ки ман ба шогирдон ҳамавақт мегӯям ки шумо бояд диққатнокии худро пароканда накунед ва то гӯем ҳуштаки охири сардовар шумо бояд дар бозӣ бошед. чунки диққатнокӣ ин яке аз чизи асосӣ мебошад ки сарҷамии дастаро ташкил мекунад ва маҳз ҳамин оварда ба он расон ки ҳамон бозингароне ки иваз шуданд самара оварданд. чунки мо диде дар дақиқаҳои охирон гӯем бозии 2-0-ро дуранг 2-2 кардем. инак санҷиши ҳамаҷонибаи омодагии дастаҳои минтақаи клуб аз ҷониби комиссияи литсензиякунонии федератсияи футболи тоҷикистон ба анҷом расид ва дар раванди ин санҷиш як ида аз камбудиҳо ошкор шуда барои рафъи он ба масъулин тавсия ва маслиҳатҳои муфид дода шуд. ҳафтаи оянда ташрифи комиссия ба навоҳии минтақаи бохтари вилояти хатлон пешбинӣ шудааст ки мо аз рафти он шуморо огаҳ месозем.